пандемияи коронавирус ба соҳаи нақлиёти вилояти Соғ таъсири ҷиддӣ гузоштааст. Аз рӯи таҳлили мудири шӯъбаи нақлиёт ва коммуникатсияи вилоят Олим Очилзода, агар давоми 6 моҳи соли 2019 нақши даромад дар ин соҳа 100% ташкил карда бошад, ин нишондод ба ҳамин давраи соли 2020 87.9% ташкил медиҳад, ки наздик 20% кам аст. Пандемияи коронавирус асосан дар 3 моҳаи дуюм барои фаъолияти ин соҳа халал эҷод кардааст. 6 моҳи соли 2020 тавассути маҷмӯи нақлиёт 12 миллион 36.1 ҳазор тонна борҳои гуногуни ходии қалам ва 82 миллион 471.6 ҳазор нафар мусофирон кашонда шуд, ки нисбати соли 2019 мутаносибан 95.4 ва 82.2%-ро ташкил дод. Аз рӯи фоиз ҳиссаи нақлиёти автомобил дар ҳаҷми умумии бору мусофиркашонӣ мутаносибан 86.9 ва 99.9%-ро ташкил дод. Роҳи оҳан 13%, дар мусофиркашонӣ 0.7% ва нақлиёти ҳавоӣ дар ҳаҷми мусофиркашонӣ 0.3%-ро ташкил дод. тавассути нақлиёти автомобилӣ 11 миллион 253.4 ҳазор тонна бор ва 82 миллион 436.4 ҳазор нафар мусофир кашонда шуд, ки нисбат ба соли 2019 мутаносибан ба 94.9 ва 82% баробар аст. ба тиҷорат табдил ёфтани соҳаи нақлиёт дар вилояти Соғ боиси нигаронии бархе аз рӯзноманигорон гардид. Масалан, Ҷовиди Ашти, рӯзноманигори газетаи Ҷумҳурият, мегӯяд бо баробари ворид шудани автобусҳои замонавӣ дар соҳаи нақлиёт бесарусомониҳо ва мушкилоти зиёд ба чашм расид. Фаъолияти чанде аз микроавтобусҳо қатъ ва ё маҳдуд карда шуд. бар замми ин хатсайрҳо кам шуда ҳар ронанда бо хоҳиши худ фаъолият намуд. оё аз ин мушкилиҳо роҳбарият огоҳ аст? То кай он идома мекунад? 21 адад хатсайрҳои амалкунанда тағйирот ворид карда шуд ва 5 хатсайрҳое ки расм фаъолият намебуданд, фаъолияти расман қатъ карда шуд. яъне хатсайрҳое ки аз самти ноҳияи Бобоҷонғафур, шаҳрҳои Гулистон, Бӯстон ҳаракат мекарданд, фаъолияти онҳо то бозори ҳамбаракат яъне маҳдуд карда шуд. фақат бо мақсади фаъолияти бо мароми автобусҳо. лекин шоҳидон нишон дод, ки аз сабаби худи роҳбарияти корхонаи давлати камони нақлиёти мусофирин шаҳри Хуҷанд бошад ё дигар сохторо бошад, ҳамин фаъолияти автобус дуруст ба роҳ монда нашуд. онҳо ҳаҷми мусофиркашон кам натавонанд ва албатта норозигии ронандагони автобус пайдо шуд. мо муосири худро пешниҳод кардем ба роҳбарияти шаҳри Хуҷанд. айни ҳол оиди масъала мо пешниҳод медодем бояд тағйирот шавад. ҳозир таъмири ҷорӣ рафти аст. чархҳои резини мо алка миллати вайшуно гузаштагӣ ҳозир чархҳои резини иваз карда накорд. боз насби таҷҳизотҳои пардохти ғайри нақди рафтисодаст вали гардонидем. тибқи нақшаи аз рӯи маълумотҳои роҳбарияти корхона онҳо бояд то 15 август корро боз оғоз кунанд. дар вилояти Соғ нархи интернет гарон, сифат ва суръаташ паст аст. ин яке аз суолҳои баҳсбарангези нишасти матбуотии 5 ниҳод буд, ки дар бинои ҷамъияти саҳомии Тоҷиктелеком дар вилояти Соғ баргузор гардид. масъулин сабаби паст будани суръати интернетро ба шароити кӯҳсор будани Тоҷикистон вобаста мекунанд. аз рӯи гуфти онҳо, гузоштани антеннаи мавҷпаҳнкунак дар минтақаҳо боиси харҷи зиёд мешавад. маълум аст ки мо маҳворо надорем. Спутник дар Тоҷикистон нест, яъне ки чизи асосии алоқа маҳвора тариқи спутник. пеш аз инам гап задан ки яъне ки релеф ҳам таъсир мекунад, албатта таъсир мекунад. барои нарх ҳам таъсир мекунад, барои суръати интернет ҳам. барои чӣ? Тоҷикистон релефаш кӯҳияй. мо бисёр агар давлати Молдавия гирем 10 та антенна қади тамоми ҳамон ҷумҳурия яъне ки фаро мегирад мавҷ. худи ҳамин Тоҷикистон агар ки ҳамиҷа радиёре ваяш яъне ки тавониёш камтар бошад, аллакай пролетар намегирад. якдамон кӯҳ, барои ин ки кӯҳ аст. мо дар қафои ин ки сотиви гуфта, яъне ки сотиви связ гуфта, ин ҳамон
40 забур ясал айнаш инаш мекда амки сот ай антенна ин ба метия ай антенна ин ба метия як антенна думша дуюм антенна таъсираш яъне ки суръати беҳтарин ин тариқи оптика мешавад сими оптикӣ ин ва ё мағз яъне ки таъсираш бисёр чи ин ба таъсир расондаш метавонад شما با پیوست не ман ин нагуфтодем мо ҳаракат кардем гузаштадем лекин ки мағз нисбатан сифаташ пасттар мешавад агар оптика бошад мо инқадар қудрати гузаштадем оста ба оптика гузаштадем лекин ки ин қудрати ҳар як қишлоқи моро ози оптика гузарондан вай кардан нест интернета мо аз давлатҳои ҳамсоя мегирем чӣ қадаре ки яъне ки масофа дур шуд ҳама қадар суръат шустар мешавад ҳам сифатам вай яъне ки масъалаи ҳозир нархашам гуфтам мумкин ки бошад нарх аз ҳисоби ширкатҳои мобилӣ баланд кардан аз ҳисобе ки яъне ки вай ба ҷои як антенна 10 антенна монсода ҳар як тиби хизматрасонӣ мекунанд охранак мешавад як чи технически обслуживание мешавад яъне рафтаи дидум ану вақт худаш яъне ки рӯй пӯш кардан наметавонад аз мумкин аз ҳамон ҳисоб бошад фаъолияти фурудгоҳи байналмилалии хуҷанд давоми 6 моҳи охир ба таври зарурӣ ба роҳ монда нашудааст, зеро ҳангоми пандемияи коронавирус сарҳадҳои кишварҳои рӯи олам маҳкам шуда парвози тайёраҳо танҳо ба хотири ба ватан бурдану овардани сокинон амалӣ шуд. санаи баъд аз 1 августи соли ҷорӣ ин масъала равшан ҳалли худро пайдо мекунад, чуноне ки ҳукуматдорони авиатсионии Россия низ аз омодагии худро ба кушодани хатсайрҳо аз санаи 1 август баён намуданд. аз сабаби душанбе буданаш дар ин вақтҳо фурудгоҳи приоритетни мегӯд афзалиятноки пойтахт интихоб карда мешавад барои овардани мусофирон. ин ки худ як иқдоми ҳукумати ҷумҳурии Торкистон аст барои овардани шаҳрвандон тавассути вазорати корҳои хориҷӣ ва вазорати корҳои хориҷии Россия байни ин ду мақомот амалӣ шуда истодааст ва шаҳрвандон низ дар ҳамин сайтҳои босусдугию дар сайтҳои консулгарии Россия номнавис шуда худро ба қайд гирифта метавонанд тавассути раиси парвоз. эҳтимол меравад шурӯъ аз санаи 1 август парвози хатсайрҳои маъмулӣ ва фурудгоҳи байналмилалии хуҷанд низ оғоз шавад. гузориши Мафтун Шукур ва Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотии Хабар.